қитаи чора ҳамаш овушна ҳам ҷамъият туп мезана ҳеч намедонем дигар ҷо буги. дар ҳар борон шикваи сокинони маҳаллаи заринкӯи шаҳри Кӯлоб баланд мешавад. инҷо ягон рудхона ё ҷои обгузар нест. роҳи одамгузар аст. бо боридани борон дар инҷо об ҷамъ мешавад. бо ҷамъ шудани об роҳ баста мешавад ва як рудхонаро мемонад. ба гуфтаи сокинон дигар гаштугузор дар ин роҳ ғайриимкон мегардад. чанд сола ин амиҷа не талаба гузашта метавона не одам гузашта як таклиф наметавонам айнани хона ба треза мерамиём. сокинон барои ҳалли мушкилашон ба ҳукумати шаҳр муроҷиат карданд. онҳо хостанд ки дар канори роҳҳо ҷӯйбор канда шавад. набуди ҷӯйбор ва селроҳа фарзонаро маҷбур кардааст ба хонааш роҳи об кушояд. ҳоло об бо ҳавлии хонуми фарзона ба хонаи ҳамсоягонаш меравад. доим вақт овай боло ҷамъ шидам я ба ин хонаи ман меравам, ман ита раҳ мондам рафтай доим вақт моро залал мерасона, талабои мактаб гузашта наметонанд, ҳама ами куча ҳамаш залал мебинанд, то хонош то нима об мерава меоянд мебинанд мо мекунем мегам мерава. аз ин оби ҷамъ шуда на танҳо роҳ балки ба хонаҳо ҳам осеб расидааст. об роҳро пайдо карда ба хонаи Анора Одинаева ворид шуда онро ба ҳолати садамавӣ овардааст. ҳоло Анора дар ин хона зиндагӣ намекунад. шабашро дар ҳар куҷо мегузаронад. ман аз шумо хоҳиш дорам илтимос ягон чораи оба бибинед. ҳамаи оба мисли қита мехам ба чи оби чизе ҳастай оқибат пастарин ҷои ами хонаи ман медорад. ман ҳар сол гурез дорам, шаб дар дари мардум хоб мекунам. бовар накунад аямсоя мепурсад локупари ман дар майдон мондагиай, ман намедонам дар зимистон чора ман куҷо бинам, дар чӣ фикрам. сокинон хонасозӣ дар селроҳаро як сабаби ин ҳол медонанд. хонаи Зебунису Ҷумаева аз роҳ ва хонаи ҳамсоягонаш поёнтар аст. дар боронгарии ҳафтаи гузашта шабонга об ба хонааш даромадааст. бо садои об аз хоб бедор шуда девори хонаро шикофта обро аз хонааш берун кардааст. дар шаве ки боронгарӣ бисёр буд хоб будем, я ҳолати шав бедор мешем, дар болои диван хобем, то рости дивана об пуршида бедор нашидаем. рости гап кӯдакон хонаи мо машта будан аму шав мехезем ҳама при овай и хона медроем, и хона ҳами хел овай ки хеле дарза қати об паридеста дарағӯй мекунем, об берун меброя, ба ҳам успед намекунем. маҳаллаи заринкӯ соли 2010 баъди сели муҳимаи он сол бунёд шуда буд. як қисми сокинони маҳаллаи чармгарони поён дар инҷо ҷойгир шудаанд. аммо дар ин 14 сол гузар калон шуда одамон дар маконҳои холӣ низ хона сохтаанд. дар ҳукумати Кӯлоб гуфтанд ки аз қазия огоҳ ва дар фикри ҳалли онанд. аммо сокинон мегӯянд ки бовар надоранд мушкили онҳо ба зудӣ ҳал шавад. мушкиле ки ба гуфтаи сокинон пои онҳоро ҳар рӯз ба дари ҳукумат мебарад.